тавсияи мулло Зуҳур Тоҳирӣ, таҳдиди зиндон ба Таҳмина Раҷабова, кӯмакпулии Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ ва паҳни маводи мухаддир дар мактабҳо. мо дар доираи лоиҳаи «Аз ҳақиқат бигӯ» давоми 5 моҳи охир даҳҳо хабарҳоро санҷида, фейку дурӯғҳоро аз ҳақиқат ҷудо кардем. Дар ин навор абзори кӯтоҳи чанде аз фейкҳоро пешниҳод мекунем. моҳи ноябри соли 2024 паёмаке дар мавриди кӯмаки Вазорати меҳнат, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ паҳн шуд. мо собит намудем ки ин овоза аз ҷониби қаллобон паҳн гардида, ҳеҷ иртиботе бо ин ниҳоди давлатӣ надорад. хабари фейки дигар тавсияҳо аз номи мулло Зуҳур Тоҳирӣ буд. зимни санҷиши навори мазкур муайян карда шуд ки он дипфейк аст. чун мо навори аслиро пайдо кардем ва гузашта аз ин худи Тоҳирӣ низ онро дурӯғ гуфтааст. фейки дигаре ки байни тоҷикистониён зиёд баррасӣ шуд, ин овозаҳои бобати таҳдиди зиндон ба Таҳмина Раҷабова буд. санҷиши мо маълум кард ки ин ҳама сохта аст ва худи Таҳмина Раҷабова низ онро рад кард. охири моҳи январи соли ҷорӣ дар чатҳои волидайни мактаббачагон овозае паҳн шуд ки гӯё дар мактабҳо маводи мухаддири хатарноке бо номи клубничный квик паҳн гардидааст. мо исбот кардем ки фейки мазкур қариб 18 сол муқаддам бо забони англисӣ паҳн шуда, вале он ҳеҷ воқеияте надорад. муфассалтар маводҳоро метавонед дар сомонаи мо бихонед. аз ҳақиқат бигӯ.